салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. дар ҳамиҷа мехостум миннатдории худро ба як апашка бирасонам. як чанд рӯз шид рости саломатим незуқа, намедонам ки зиқ шидам ё ки айри чӣ боша, фақат сарм дард мекунад, худма хуб ҳис намекунам. худма хуб ҳис ки намекардам. баъд ами апашка қати ман қариб чанд моҳ меша шинос шидам, аз 4 моҳ ё 5 моҳ шид. ва якас чанд бор қати кӯдакошу шавҳараши шавҳари ман қати кӯдако дар лави об рафта пикник карда мерафтанд. мана чанд бор муроҷиат кард ки биё рафтем, ман саломатим хуб нест, наметавонам рафта. ва кӯдакои ман қати хай оилавӣ рафтан ҳамунҷа. ва 2 рӯз 3 рӯз ҳамин хел 2 бор 3 бор гем рафтам. баъд як рӯз гуфт ки биё, гуфт бачаи маидакитам равон кӯ, гуфт ман нигоҳ мекунам ҳамунҷа да. гуфтам яке ғамат тия, гуфт не ғам наметия, рӯиш кӣ. ва ман тиёр кардам, пушукуша кашапашаша гирифта рӯӣ кардам. дасти шавҳарам и кӯдакои калоним қати бурданаш ай соати 8 саҳар ба ҳамин соати 10 шав омаданд. ай саҳар то бегаҳа ҳамунҷа нигоҳ кард, кӯдакош қати худ шурӯъ нигоҳ карда бо духтарои вай кӯдаки майдаро нағз медидиянд. чанд бор занг занд дабан ки ғам то наметия, гуфт не ғам наметия, шурӯъ бозӣ кардесай. баъд бисёр занаки нағз манда маҳқул шид, гуфт изнаҳал та тоқа ҳис накун ки шумо мисол тоқаин дар иҷа ягон одами наздик нест. инами ман ба шуморо ҳамчун апа, ҳамчун одами наздик чизе шид, ман дар барат ҳастам, нигоҳ мекунам. чизе шид гуфт хабар кӣ, занг бизан, гуфт гап зан, ман рафта гуфт ёрдам мекунам, мақсад нигаҳат мекунам, касалия бемория ё ки чизе боша. гуфт ман дар барат ҳама вақт ҳастам, та тоқа ҳис накун. ман миннатдории худро ба ҳамин апа мерасонам. ҳазор раҳмати калон ки шумо ҳастен. ва яфарам канал дора, номи каналаш нагадиди мамочка, алҳамдулиллоҳ ҳозир сурат гузариш дар болами экран ҳаст. бо силкашам мемонам, дастгирӣ кунед духтаро. очисумая нигоҳ кӯ, бачата чиқа хушрӯбозӣ дорад. не ана бин дарафта умо бачатак месӯзонем иқадар. ҳоли дари ов мебарем ша бай қисёнка мекунем, роид мекунам. инҷоли навай хохест. Ахмадҷон, Ахмад, ихули мухи. такой пупсик. Это точно, слышишь, Фар? Это точно пуська. Ахмадҷон. Ахмадҷон. Джон-джон-джон.
кӯдако ҳамин рӯз ки набуданд, ман камтар галопси тайёр кардам. И қашиштум бе кӯдако ки зиқ шидум. Сад агар ғамам кетиям бо кӯдако ки дабарат набошам, бо ёд мекунӣ. Ба гуфтум хезум хай камтар галопси тайёр кум то омаданшона. ҳозир авқота карда тайёр мекунам. Баъд ба уборкама мекунам то омадани кӯдакора. бачаи майдаҳак ман сахт ёд кардам. Як рӯз ки дабарам набуд, сахт зиқ шидам барои вай. бо бе кӯдак наметонистай. دارم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم ننالم از گران باری نپرسم از کسی یاری نگیرم قامتم را خم وطن دارم نگیرم قامتم را خم وطن دارم ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری به دردی جان خود مرهم وطن دارم به دردی جان خود مرهم وطن دارم اینجا من галопсиёмо пур кардам. ҳамаша камтар фарш зиёдӣ кардак. ҳамита куллаш кардам. ранги фрикадел даҳа маразилик мемонумш. ях карда меса. ягон рӯз ки авқот кардем, дар авқот истифодаш мебарем. студияи симо тақдим мекунад. منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم галопсимо иҷа тайёр шуд. товаё омадан расидана худам да кашидам. бо як фатири гарм как тайёр кардам. фатира бисёр нағз мебинанд. гуфтум биям қити фатири гарм как бихӯранд. иҷа бегаҳа омадан ай берун. аҳмадҷона як хонада сарша шуштам. шикамша камтар сер кардам. ҳамин сталчашда шишта мултик табоншо дора. бисёр мултик да завқ дора. мултике ки камтар музика дора. ҳавайда бисёр завқ дора. иҷа дасташда нун гирифта хоидесаю тамошо кардесай. ҳозир ҳар нағма ки ёд гирифтесай апашу акоҳош мебинанд нағмаҳои ира ва ёра бисёр қизиқ мекунад. иҷа мо камтар домашний мороженик тайёр мекунем ба шантипак. ҳозир 1 литра ҳозир ним шакнем. кучхел мебиёяд. баъд ними дигаша мекунем.
من این رسیپی مارژنیکا کانال دیلیا تیجه тамошо кардам як рӯз ва ҳамин шантипак мороженик тайёр кард. манам доштам дар холодильник, як бор сета гирифтагӣ будам, дуча датото истифода бурдам, як та дигаш дар ҳамон холодильник истодагӣ буд. канал Диля тиҷра тамошо кардам, як рӯз ки ҳамин мороженик тайёр кард шантипак. гуфтам ки ман дорам ҳамин шантипак тайёр кунам ки маззааш чӣ хела ки бисёр хушрӯ омад ба мазза. кӯдакон дар маҳқул шид. ҳамин уже ман 3 бор ёки 4 бор тайёр кардагим аллакай. раҳмати калом ба Диля теҷе барои репсепаш. Репсепи бисёр хушрӯ духтаро, метавонед шуморам тайёр кунед. ай магазинда хиёл мекунам ки ита тайёр кунед хонада, ин бисёртар ба мазза будааст. وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم камтар шоколад хушк кардам дарунуштан, дар болошам та шоколад кардам. холодильник дар модам, гуфтам камтар ях кунам ба бигирам ки кӯдако омадан ай берун. дигар фуромӯш кардам ки баъди ях карданашам нишон диҳам. кӯдако гирифтан хӯрдан. дар ҳамин ҷа ба шумо хайри хуш мекунам дӯстони азиз. хайр то видеои оянда. худо нигаҳбонтон бошад.